салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, ҳамун бародарое ки дар мулки ғарибӣ, дар шаҳри Москва, дар тамоми гӯшаи канори ғарибиянд. Занг задан гуфтанд ки кучгарҷон як бор норак бура, норака сиёнка ки ина мо дар шаҳри Норакем ва як лаҳзаерам боша раҳора сиёнка кардему. Инами гуфти гапо дарини шаҳри Норак дуромадем, ҳама ҷора сиёнка кардем. Ина пешкаши шумо мегардонем бо ҳамроҳи бародармон акай Маъруфҷон. Спасибо. Саломат бошед. Гап нест. Зинда бошед. Мардуми ғариби Тоҷикистон, Аллоҳ ёру мададгори ҳар яки шумо. Ҳамеша сарбаландӣ ба шумо таманно дорем. Ака гуфтем пеш ай соли нав як наворчаи баҳри ҳамун бародарои норакиё. Зинда ва сарбаланд бошед. Норак сити ба пеш. Ина касе ки мехоҳад ки гиҷоиро ки мақсад ки кадом ай гиҷои бошанд бинависанд, мо ҳатман бо имкониятш боша мерем сиёнка мекунем, ҳамун тарафҳое ки меган бо пешкаши шумо мегардонем. Худованд ёру мададгори ҳар яки шумо.
акай маъруф киҷо даем? Центри қувваи барқи Тоҷикистон. Акай маъруф чӣ мегирӣ? Қурут. Хурут. Ина анор. Қурут чӣ? Қурут дори ту буруд. Зира боша ина тамоми маҳсулотои ҳама чӣ ҳаст. Ина гуфти гапо тамоми мевагиёи ина акай асан? Чӣ тайёр кардеси? Оби анор. Гап нест. Зинда бошед. Ина аспо омадест ина. Хачи хела ира. Акай маъруф чиза гирифтеса? Оби анор. Кай зафар? Гап нест. Нами норак омадем барои як ду сёмка буд. Амора гирифтем, рафтестем, насиб боша. Бод душанбе. Мардуми норак зинда бошед. Сар уша беша.
фурӯт гирифтем, ей на